онҳо чуноне хашмгин шуданд вақте ки диданд бисёри мардум ислому ҳамчун дини худ қабул карданд ва қабул карданд муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалламро ҳамчун пайғамбари худ. ба ҳама мардуми рӯи ҷаҳон маълум ай ки ислом ай ҳама бузургтарин дини рушдёбанда дар рӯи ҷаҳон эътироф шудагиай ва ягон гар тааҷҷубовар нестай, барое ки табиияй, барои табиати инсон, барое ки аллоҳ инсонията ба ҳамин дин офаридагиай. душманони ислом хашмгин шуданд, зеро ба ширкату гурӯҳҳои бераҳм нигоҳ накарда ки ба муқобили занҳои мусалмон сохта буданд, хусусан дар ин давлат. занону духтарони мо устувор монданд ва рад карданд ҳар фосиқию бадрафторие ки давлат ба онҳо таклиф мекард. душманони ислом хашмгин шуданд вақте ки диданд занҳои мусалмон дар давлатҳои онҳо сатри ҳиҷоб мекунанд ва ҳамин хел Франсия бар зидди ҳиҷоб ҷанг эълон кард. магар онҳо ва агентҳои онҳо намедонистанд ки занҳои мо ба монанди модармон Хатича, Оиша, Сумая ва Умми Имора ҳастанд, ки занҳои мо тайёранд ба хотири пайғамбар ҷоншона фидо кунанд. ҳатто занҳо аз мардон пеш гузаштанд. дар вақти ҷанги Уҳуд, вақте ки мушрикон ғалабаро ба даст овардаста буданд, бисёри мардуми мусалмон ба ақиб гирехтанд. пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам бо як гурӯҳи мусалмонон диловарона бар зидди мушрикон ҷанг мекарданд ва дар байни онҳо як зани заифе буд. эй мардон, ҳатто зан барои пайғамбар ҷонша фидо кардаста буд. эй мардон, ҳатто зан барои пайғамбар ҷонша фидо кардаста буд. ва пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам дар ҳаққи ӯ гуфт: ман ба ҳар ҷое ки нигоҳ намекардам, ай тарафи чап ва ай тарафи ростам, ӯро медидам ки маро ҳимоя мекард. пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам ба ӯ гуфт: эй Умми Имора, ба ман бугӯ, чӣ хоҳишо дорӣ, чӣ орзу дорӣ? Умми Имора гуфт: мо орзу дорем ки бо ҳамроҳии шумо дар ҷаннат бошем, ё Расулаллоҳ. мо орзу дорем ки бо ҳамроҳии шумо дар ҷаннат бошем, ё Расулаллоҳ. ва баъд пайғамбар гуфт: шумо ҳамроҳии ман дар ҷаннат. ҷавонҳои 16-сола ҳатто ба ҷанги Бадр рафтанд, то ки бо Абуҷаҳл рӯбарӯ шаванд. вақте ки ба саф ороста шуданд, Абдураҳмон ибни Авф гуфт: ман дар байни лашкарони ҷавон будам ки камтар хиҷолат кашидам, барое ки мехостам гурӯҳи лашкарони мара мардон ташкил диҳанд. ва замоне ки мақсадшона гуфтанд, ман фаҳмидам ки аз ҷумлаи беҳтарин диловаронанд. ҷавонҳо аз ӯ пурсиданд: эй амак, Абуҷаҳл дар куҷоай? ӯ гуфт: шумо чӣ мехоҳед кардан? ҷавонҳо гуфтанд: мо фаҳмидем ки пайғамбари моро таҳқири даштном кардагиай. баъд ӯ гуфт: шумо чӣ кор мекунед агар бо ӯ рӯбарӯ шавед? онҳо ҳамчун шуҷоътарин мардон ба ӯ гуфтанд: қасам ба номи зоти поки Аллоҳ, агар мо бо ӯ рӯбарӯ шавем, мо ӯро ай даст наметиҳем. қасам ба номи зоти поки Аллоҳ, мурданмон беҳ, агар ӯ наҷот ёба. вақте ки Абдураҳмон фаҳмид ки онҳо ростқавл ҳастанд, ба онҳо Абуҷаҳла нишон дод. ҷавонон ҳамчун тир ба ӯ ҳуҷум карданд. лашкарони ҷавон ба Абуҷаҳл ҳуҷум карданд ва ӯро ба қатл расонданд. баъди ин онҳо ба сӯи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам бозгаштанд ва ҳар яке онҳо ба хирсандӣ мегуфт: ман душмани Аллоҳа киштам. ки имрӯз ба душманои Аллоҳ ҷавоб мега? Ки ҷавоб мега? газетаҳои даниягӣ, карикатураҳои пайғамбари моро, беҳтарин фарзанди одама дар бадтарин сурат кашиданд. дар яктаи он карикатура пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам дар саршон сала ба монанди бомбаи даргиронда кашида шуда буд. ва дар карикатураи дигар пайғамбари моро ба монанди як марди бодиянишини бехона дар дастшон корд ва дар байни ду зани нимбарахна кашида буданд. ва дар карикатураи дигар пайғамбари моро дар болои як абре кашида буданд ки ба ёронаш мегуфт ки дар ҷаннат занҳои бокира тамом шудаанд, ки ҳар як шаҳида бояд дар ҷаннат пешвоз бигиранд. душманони Аллоҳ аз ҳад гузаштанд. пайғамбарро тасвир карданд ки саҷда кардестай ва як саге дар пуштшонай.
ҳатто ишками пайғамбари моро масхара карданд. ӯро ба ишками ғавси кушод тасвир карданд ва ба иқа ором нашуданд. ва замоне ки мусалмонон хашмгин шуданд ва бар зидшон хестанд, ба ҷое ки карикатураҳоро нест кунанд, конкурси кушоди расми беҳтарина эълон карданд. ва ё масхара мекунанду механданд, аммо солҳои дароз дар бораи шарофати ислом гав задестем. ва ё масхара мекунанду механданд, аммо солҳои дароз дар бораи шарофати ислом гав задестем. эй уммати муҳаммад, эй уммати муҳаммад, эй уммати беҳтарин фарзанди одам, пайғамбари шумо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва салламро масхара кардестану хандидестанд. чӣ ба ки шумо хапен? валлоҳи қасам, мо ягон зарраи қадре надорем агар ҳамаи ира мо чашмона биҷиқама хаб кунем. ӯ уммате ки пешвои хича муҳофизат карда наметонад, сазовори ғолиб буромадан бар сари душман нестай. гирья кунен, зораву тавалло кунен аллоҳа ки фарзандои моро ба монанди мо накунад. мо ку пасту шармандаем. мо бояд ба монанди занон рӯймол бандем ва ба сари хам дар кӯчаҳо бигардем ва бинем ки чӣ хел онҳо бар ҳоли мо механданд, ай рӯи нафратшон. онҳо изҳор кардесиянд ки ба баҳонаи озодии сухан фикрҳои худшонро баён кардесиянд. лекин мо ягон бор надидем ки бар ҳоли еврейҳо ё ки бар ҳоли индусо биханданд. ай кай боз говпарастҳо бар сари мо разур шудиянд. куҷода ишқи мо? куҷода изҳори аслии ӯ? куҷода сарварои давлатҳои мусалмон? куҷода сипари уммати мо ки зиёда ай миллионҳо мусалмонон иборат бошад? бисёри мо ба қувватем дар ҷоҳилият ва дар исломи тарсончакӣ. онҳо ба мо ҷанг эълон карданд ай тарафи нигоҳи занони худ. маликаи бадрӯи онҳо дар асоси рӯзномаи худ як китобе сохт ва гуфт: исломро бояд нест кунем. мусалмонон дар дания ба монанди як касалии саратони афзоянда шудагиянд. аллоҳи зулҷалол чеҳраша бадтарин чеҳра гардонад. як рӯзе гурӯҳи христианҳо ҷамъ шуданд. барои пешвоз гирифтани подшоҳи муғулҳо ки наву христианстворо қабул карда буд, яке аз шогирдони христианин пайғамбари моро масхара кардан асар кард ва дар наздикишон як саги шикорӣ баста буд. саг ба овози баланд акоз кардан асар кард ва бераҳмона мехост ки ба христианин ҳуҷум кунад ва ба душвори онҳо сагаи худ дур карданд. баъд як мард фаҳмонд ки ин рафтори саг реаксия ба суханои шумое ки дар бораи муҳаммад гуфтестен. дар ҷавоб христианин гуфт: не, ин саги газанда ҳаст. ӯ хиёл кард ки ман ӯро мезанам. ай ҳамин сабаб ба сӯи ман ҳуҷум кард. ва боз ғазабноктар масхара кардану хандидана бар ҳоли муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам давом дод. ва ногаҳон ягон кас интизор набуд. саг занҷира канды, ба сӯи христианин ҳуҷум карда, гулӯяшро хойд. баъди ин кор 40 000 муғулҳо исломро қабул карданд. ҳатто сагҳо ба ғазаб омаданд. а дар куҷои ғазаби мо? дарахтону гиёҳон орзуи дидори тира мекунанд, эй расули худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам. а куҷодаи кӯшишҳои мо? пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ба саҳобаҳошон гуфтанд: орзу дорам ки бародаронро бубинам. саҳобаҳо гуфтанд: магар чӣ мо бародарони шумо нестем? а пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам гуфтанд: не, шумо пайравони ман ва саҳобаҳои маен. бародарои ма касое ҳастанд ки маро надиданд ва ба ман имон оварданд ва ба ман пайравӣ карданд. قد أعلنوا الحرب والعداوة علينا بدءا بكلبهم أفجر الفجار، فقال إن لصحافتنا الحرية في التعبير عن آرائها وشعورها ولن نوقف أحدا عن ذلك. ما أدري ماذا سيكون شعوره لو كان اليهود هم المعنيون. فالقضية عباد الله ليست قضية جريدة تسيء إلينا، لكن بلد كامل بصحفه. فماذا بعد هذا وماذا ننتظر؟ هم يسخرون
ويستهزئون، ونحن نتحدث عن سماحة الإسلام. والله لا خير فينا إن مرت هذه القضية بسلام، وخير لنا أن نسير في الطرقات ونرتدي الخمار كالنساء، ولا أن يضحك علينا المخنثون من الغرب ويقولون نحن نعبر عن آرائنا بمطلق الحرية. ما سمعنا أنهم استهزأوا بيهود أو هندوس، بل أصبح عباد البقر أسجلوا بالله. أين صدقنا؟ أين صدق محبتنا؟ أين مواقف أمة المليار؟